Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон, гуфтум як хабари хушро ба ҳаматон бирасонам. Видеоро то охирша тамошо кинед. Шогирда чӣ хел Москва рӯи кардем, стажировка. Бародарон, чӣ хел гуфта будам ба дуои шумо, ба дастгирии шумо бо корои мо хубтар, пешравии мо бо зиёдтар мешавад. Ҳамин хел бародаро ёфт шидестанд дар Москва ки ай номи канали худмо мерен гап мезанед. Иншоаллоҳ ай дастшо омадагӣ ёрдам мекунанд. Дар трактор барои ёд додан дастгирӣ мекунам. Бародаро чӣ гуфтанем? Бисёр кадома занг мезанем, мегӯем дар Питерем, дар дигар областем, ягон шинос нестак. Мисол ки мо да ҳам хел ёд тия, мо ҳам дохили кор шема, ягон ҷо равем, кор мегирам. Чӣ гуфтанем бародаро? Кадоме подписатсия кардагӣ нестен. Агар ягон имкониятш бошад, подписатсия кунед бародаро. Иншоаллоҳ ҳамин қадар пешравии мо хубтар шавад, ҳамин қадар связёи мо бо состар мешаванд. Мисол ягон шинос бо шиносои мо ҳамин қадар бо зиёдтар мешаванд. Мисол дар Питер, дар куҷое бошад, ҳамонҷода бо одам иншоаллоҳ ба хости Аллоҳ ёфт мекунем барои бирен стажировка кунед. Бародаро, видеоро ина тамошо кунед. Чӣ хел шогирд дар стажировка. بچه پرنده خوب داره خوب کسی نسیم شغل سر خوب دانه روان چکلای کرو سخت بی بچه سخت بی که سریوزی بده